салом дӯстон, дирӯз мо бозиҳои рӯзи шанберо тамошо кардем. Бозиҳои ҷолиб зиёд буд ва лаҳзаҳоям буданд ки воқеан сазовори суҳбатанд. Имрӯз дар ин видео мо ҳамин бозиҳоро баррасӣ мекунем ва ман мисли ҳамеша фикри шахсии худро оромона ва равшан мегӯям. Ҳамчунин ёдрас мекунам, агар хоҳед бозиҳои имрӯзаро бо сифати хуб дар пахши мустақим тамошо кунед ва ҳамзамон онҳоро якҷоя муҳокима намоед, ба канали телеграми ман дароед. Ссилкаи канали телеграм дар описанияи видео ва дар комментария маҳкамшуда гузошта шудааст. Акнун дар ягон ҷо баъз душнед, мо бошем сар мекунем. Манчестер Сити Вулверхэмптонро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. Агар оддӣ нигоҳ кунем, ҳамаи чиз хуб аст. Ғалаба, се хол, ҳаракат ба пеш. Вале ростӣ, пас аз ин бозӣ дар ман ҳиссиёти нохуш монд ва ин ҳиссиёт на аз бозӣ, балки аз чизҳои дигар пайдо шуд. Ин аллакай бозии сеюм пай дар пай аст ки Манчестер Сити аз қарорҳои доварон зарар мебинад. Аз ҳама бештар маро он асабонӣ мекунад ки инҳо лаҳзаҳои баҳснок нестанд. Ин ҳолатҳо бисёр равшананд. Такрорро мебинӣ ва намефаҳмӣ ки чӣ тавр метавон чунин қарор қабул кард. Лаҳзаи бозӣ бо даст дар ҷаримагоҳро гирем. Ман дар ҳақиқат намефаҳмам ки чӣ гуна довар ба он нигоҳ карда мегӯяд ки дасти ҳимоятгар дар ҳолати табиӣ буд. Мармуш ба тӯб зарба мезанад, тӯб рост ба дасти ҳимоятгар мерасад. Даст ба тараф кушодааст ва ҳаҷми баданро калон мекунад. Фаҳмонед лутфан, дар ин ҷо чӣ чиз табиӣ аст? Чӣ хел мумкин аст ки барои чунин ҳолат пеналти таъин накунанд? Бадтараш он аст ки ин танҳо имрӯз нест. Дар бозӣ бо Ньюкасл голеро бекор карданд ки оромона бояд ҳисоб мешуд. Дар бозӣ бо Манчестер Юнайтед дар оғози вохӯрӣ фоли бисёр сахт буд. Корти сурхи равшан, вале довар онро нишон надод. Дишаб ҳам боз як пеналтии равшан буд ки тамоман нодида гирифтанд. Ман намехоҳам ба ягон гапи овоза ё назарияи пинҳонӣ бовар кунам. Намехоҳам фикр кунам ки Премер Лига қасдан ба касе кӯмак мекунад ё намехоҳад ки касе қаҳрамон шавад. Ростӣ, ман дар ҳақиқат намехоҳам ба ин бовар кунам, аммо пас танҳо як хулоса мемонад: сатҳи доварӣ дар Англия бисёр ва бисёр паст аст. Ман инро ҳамчун мухлиси Премер Лигаи Англия мегӯям. Ба ман ҳимоя кардани Манчестер Сити ҳеҷ фоида надорад. Лекин вақте чунин қарорҳоро бозӣ паси бозӣ мебинӣ, асабат хароб мешавад, чунки маҳз ҳамин қарорҳои хурд ба муборизаи қаҳрамонӣ таъсири калон мерасонад. Як пеналти, як голи бекоршуда, як корти сурхи нишондода ва ҳамаи чиз дар ҷадвал дигар мешавад. Бо вуҷуди ҳамаи ин, Манчестер Сити дишаб ҳам кори худро кард. Барои ҳамин ба Пеп Гвардиола эҳтироми калон. Пеш аз ҳама барои он ки ҷуръат кард ва Холандро ба курсӣ нишонд. Ҳарчанд ин сахт садо диҳад ҳам, вале Холанд ва Фоден дар бозиҳои охир хеле заиф буданд. Агар бозингар хуб бозӣ накунад, бояд ба курсӣ нишинад. Фарқ надорад номаш кист. Дишаб ин қарор натиҷа дод. Мармуш ва Семеню нишон доданд ки метавонанд масъулияти худро бар дӯш гиранд. Ман ҳанӯз вақти хариди онҳо гуфта будам ки чунин бозингар метавонад мавсими Манчестер Ситиро тағйир диҳад, яъне наҷот диҳад, ва ин бозӣ боз як бор суханони маро тасдиқ кард. Ҳоло Мармуш қариб мисли як хариди нав ба назар мерасад. Дар нимаи аввали мавсим кам бозӣ кард. Баъд ба ҷоми Африқо рафт, баргашт ва ҳоло ӯ тару тоза бо хоҳиши зиёд ва пурэнергия аст. Одатан маҳз чунин футболбозон дар охири мавсим ҳалкунанда мешаванд. Дар Манчестер Сити ин одат шудааст. Вақте онҳо қаҳрамон намешаванд, ҳамеша як бозингар пайдо мешавад ки пайваста дастаашро ба пеш барад. Агар имсол ин Семеню бошад ё Мармуш, фарқ надорад. Муҳим он аст ки як бозингари доимӣ бошад ки натиҷаро ҳал кунад. Дар бораи дифоам гуфтаниам. Бале, ин бозии аввали Марк Гехи буд, вале ин бозии беголи хурда барои онҳо бисёр муҳим буд. Ба охири бозӣ нигоҳ кунед бародарон, он паткати хатарнок ва баъд чӣ хел ҳама якдигарро ба оғӯш гирифтанд. Орайли, Донарума ҳама хурсанд буданд, чунки пас аз ҳамаи мушкилоти дифоӣ ба ин даста боварӣ бисёр лозим аст. Дар ҳамон Манчестер Сити дишаб зиндатар бозӣ кард. На комил, на мисли солҳои беҳтаринашон, вале аз бозиҳои охир бо Холанд ва Фоден беҳтар буд. Агар чунин ивазкуниҳо ба онҳо кӯмак кунад ки боз ба роҳ дароянд, ин танҳо ба фоидаи даста мешавад. Манчестер Сити ҳақ надорад ки дар мубориза барои унвон таслим шавад. Ҳеҷ ҳақ надорад ва ғалабаи дишаба маҳз ҳаминро нишон дод. Дар маҷмӯъ ин беҳтарин бозии Манчестер Сити набуд, вале ғалабаи бисёр муҳим буд. Се хол гирифтанд, дарвозаро бегол нигоҳ доштанд ва ба Арсенал фишор оварданд. Агар Арсенал хол аз даст диҳад, фарқият кам мешавад ва ин барои Манчестер Сити уикенди хеле хуб мегардад. Ягона чизе ки тамоми таассуротро вайрон мекунад, ин бародарон доварӣ аст. Мегӯянд ки ин аввалин бозии ин довар дар Премер Лигаи Англия буд. Агар ин рост бошад, ман танҳо як савол дорам: ки қарор дод ки довари бетаҷрибаро ба бозие гузоранд ки мустақиман ба муборизаи қаҳрамонӣ таъсир мерасонад? Ин ғалабаи бисёр хуб
ва бисёр муҳим барои Манчестер Сити буд, вале норозигӣ аз қарорҳои дуварон пас аз ин бозӣ то ҳол дар дилам мондааст. дӯстон, имрӯз низ як қатори бозиҳои ҷолиб дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накардан метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бародарон, бозӣ кунед, аммо одат накунед. бародарон, агар ба ин вазъ аз нигоҳи як тамошобини бетараф нигоҳ кунем, як саволи оддӣ ба миён меояд, хусусан ба мухлисони Ливерпул. то кай шумо метавонед ин қадар дардро дар ин мавсим тоқат кунед? то кай даста бояд дар дақиқаҳои охир хол аз даст диҳад ё бозиро бибозад то маълум шавад ки ин дигар тасодуф нест, балки мушкилии доимист? боз як гол дар охири бозӣ, боз ҳамон ноумедӣ. аз беруни ин дигар мисли як ҳолати ҷудогона намоён нест. ин аллакай ба як манзараи такроршаванда табдил ёфтааст. чунин ҳис мешавад ки ин мавсим ба мухлисони Ливерпул бештар ғам медиҳад назар ба хурсандӣ ва барои клубе ки бо чунин ном ва таърих ин ҳолат умуман дуруст нест. 5 бозии пайдарпай дар премер-лига беғалаба, ҳеҷ ғалаба. ин эҳсос нест, ин ҳақиқат аст. даста қариб 2 моҳ мешавад ки дар чемпионат ғалаба карда наметавонад. дар моҳи ноябр ягон бозиро набурдан. дар ин фосила дар премер-лига танҳо мусовӣ ва бохт буд, 4 мусовӣ ва 1 бохт. ва бо вуҷуди ҳамаи ин мураббӣ кори худро идома медиҳад, гӯё ҳеҷ чизи ҷиддӣ рӯй надодааст. аз беруни ин вазъият аҷиб менамояд бародарон. бохт аз бор монд. танҳо фикр кунед дастае ки аксари дастҳо онро бемушкилӣ мебаранд, аммо дар ин ҷо боз як бохт ва ҳар дафъа баъд аз чунин бозӣ сабҳои нав мегӯянд. як бор мегӯянд ки ҳариф бо дифои зич бозӣ кард, бори дигар дар бораи партофтои дур ҳарф мезананд. дишаб бошад бародарон, шумо бовар намекунед дар бораи шамол дар майдон гап заданд. ҳам Ван Дейк ва ҳам Арне Слот дар ин бора ҷиддӣ ҳарф заданд. сабҳо иваз мешаванд, аммо натиҷа ҳамон аст. робарати Ливерпул дар ин ҳолат ҳам бояд фикр кунад. ба даста ҳимоятгари марказӣ лозим буд. ин бозингар дар бозор буд, танҳо каме маблағи иловагӣ лозим мешуд. ва дирӯз шумо дидед ки чӣ гуна Марк Гехи ором ва бо боварӣ дар Манчестер Сити бозӣ кард. дар ҳамин вақт бошад Ливерпул маҷбур мешавад ки нимҳимоятгари дифоиро дар маркази дифоъ истифода барад. оё ин барои клубе ки мехоҳад дар чоргонаи болоӣ бошад ҳолати муқаррарӣ аст? як масъалаи дигар, стандартҳо. дар Ливерпул то ҳол кори дуруст бо ҳолатҳои стандартӣ нест ва боз як гол аз стандарти ҳариф. ин ҳолат бозӣ паси бозӣ такрор мешавад. аз берун чунин менамояд ки ҳатто чизҳои оддӣ зери назорат нестанд. агар васеъ нигоҳ кунем, ҳоли Ливерпул мисли як дастаи бетартиб менамояд. ҳисси нақша нест, тартиб нест, боварӣ нест ки ҳамаи чиз зери назорат аст. ва вақте мухлисон дар бораи ин ҳарф мезананд, ба онҳо мегӯянд ки бояд тоқат кард, бояд мураббиро ҳимоя кард, бояд миннатдор буд. вале савол боқӣ мемонад, ки эҳсосоти худи мухлисони Ливерпулро ҳимоя мекунад? ки фикр мекунад ки онҳо ҳар ҳафта чӣ эҳсос доранд? ҳанӯз пеш аз ҳуштаки охирин эҳсос мешуд ки бозӣ боз ҳам бо натиҷаи бад анҷом меёбад. вақте ин ҳолат борҳо такрор мешавад, ин дигар бародарон тасодуф нест. ин қонуният дар Ливерпул аст. ва ҷолибтарин чиз дар ин ҳама ҷадвал аст. даста дар ҷои 4 қарор дорад. аз берун боварнокарданист, аз рӯи бозӣ, аз рӯи боварӣ ва аз рӯи устуворӣ. Ливерпул ҳоло ба дастаи чоргонаи болоӣ монанд нест, аммо дар ҷадвал он ҷо аст. ин як тасаввури хато месозад ки гӯё ҳамаи чиз он қадар бад нест дар клуб, дар ҳоле ки дар асл мушкилот бисёр ҷиддӣ аст. метавон дар бораи омор бисёр ҳарф зад, дар бораи рақамҳо, нигоҳдории тӯб, голҳои интизоршаванда яъне XG, аммо ягон рақам ҷавоб намедиҳад ки чаро вазъият беҳтар намешавад. ягон рақам намефаҳмонад ки чаро бо вуҷуди ин қадар мушкилӣ ҳамаи чиз ҳамону ҳамин хел меравад. агар ба дигар клубҳои калон нигоҳ кунем, он ҷо барои мушкилоти хурдтар ҳам қарорҳои сахт мегиранд. мураббиро дарҳол барканор мекунад, чунки стандартҳо доранд, чунки мефаҳманд ки метавон беҳтар кор кард. дар Ливерпул бошад чунин менамояд ки ҳама аллакай одат карданд. ҳатто силсилаи бебохтӣ ки чанде пеш тамом шуд, аз берун аҷиб менамуд. 13 бозӣ бебохт, вале дар дохили он 7 ғалаба ва 6 мусовӣ буданд ва қисми зиёди ин мусовиҳо бо дастҳое буд ки барои зинда мондан дар премер-лигаи Англия мубориза мебаранд. ин пешрафт нест, ин танҳо мушкилиро ба қафо гузоштан аст. бормун як мисоли равшан аст. дастае ки қариб ҳама онро мебаранд, аммо маъз муқобили Ливерпул боз хол мегирад ва чунин ҳолатҳо дар ин мавсим хеле зиёд шуданд. бинобар ин савол ба мухлисони Ливерпул хеле оддӣ менамояд. боз чӣ бояд рӯй диҳад то ҳама фаҳманд ки
бе қарорҳои ҷиддӣ ҳеҷ чиз дигар намешавад. Килиан Мбаппе ростӣ тамоман раҳм надорад. Чӣ хел мумкин аст дар чунин лаҳза пеналтиро бо Паненка бизанӣ, вақте ки ту медонӣ дар ҳамон майдон Бераҳм Диаз истодааст. Бозингаре ки ҳоло ҳам пурра аз он шармандагӣ ва дарде ки дар финали ҷоми Африқо гузарон барқарор нашудааст ва ту меоӣ ва рост дар рӯяш нишон медиҳӣ ки пеналти чӣ хел зада мешавад. Ором, бо боварӣ, бо табассум. Паненка ростин аллакай каме масхара аст ва барои ҳамаи онҳое ки баромада мегӯянд Мбаппе фақат пеналти мезанад ва гӯё ӯ пеналти мен аст, як саволи оддӣ аст. ин пеналтиёро кӣ ба даст меорад? Ду пеналти охирро кӣ кор кард? худаш дар дақиқаҳои охир зери фишор, вақте ки ба даста натиҷа лозим буд, худаш фишор овард, худаш пеналтиро гирифт ва худаш ҳам зад. Ва на оддӣ, балки бо Паненка, то ҳама фаҳманд ки ин тасодуф нест ва ин бахт нест. Ман аз ҳамин лаҳза дирӯз ба Реал Мадрид 3 хол овард. 3 холи бисёр муҳим. Ҳоло Мбаппе дар Ла Лига 21 гол дорад. Реал ҳамагӣ 21 тур бозӣ кард. 21 бозӣ, 21 гол. Ин умуман чӣ гуна мавсим аст? Ин девонагист. Пас аз ғалабаи дирӯза Реал Мадрид муваққатан ба ҷои аввал баромад ва ман боз ҳамон чизеро такрор мекунам ки қаблан гуфта будам. Мубориза барои унвон зинда аст, ҳеҷ ҷо нарафтааст. Бале, ман то ҳол фикр мекунам ки Барселона шанси бештар дорад. Ман фикрамро иваз намекунам. Барои ман Барселона ҳамоно фаворити Ла Лига аст. Вале гуфтан ки унвон аллакай ҳал шудааст, то ман гапи дуруст нест. Ин мубориза то охир идома меёбад. Реал оҳиста оҳиста шакл мегирад, форма мегирад. Ин аллакай бозии дуюм пай дар пай аст ки онҳо бе голи хӯрда ғалаба мекунанд. Бале, лаҳзае буданд ки Вилярреал метавонист гол занад. Бале, дифоъ ҳангоми стандартҳо ҳанӯзам саволҳо дорад, вале дар маҷмӯъ даста пеш меравад ва ин равшан дида мешавад. Бале, ин он гуна бозие нест ки мухлисони Реал 100% орзу мекунанд, вале бояд дар хотир дошт ки дирӯз даста дар ҳаёти пуррааш бозӣ накард. Чуамени набуд, ҳимоятгарони марказии асосӣ пурра дастрас набуданд, Рудигер ҳам набуд, Родриго ҳоло ҳам ба формаи беҳтаринаш нарасидааст ва ин маълум аст. Аммо ҳатто дар чунин шароит ҳам Реал кори худро мекунад. Вақте ки Родриго, Мбаппе ва Винисиус якҷоя дар майдон мебароянд дар оянда, аллакай баъдан дида мешавад ки байни онҳо фаҳмиши ҳамдигарӣ пайдо шуда истодааст. Ин ҳанӯз ҳадди аксар нест, ин тақрибан 60% имконияти воқеии онҳост ва ҳамин чиз ҳатто каме тарснок аст, чунки онҳо ҳоло бозам қавитар мешаванд. Алоҳида бояд Беллингемро қайд кард, ӯ бозам дар сатҳи баланд буд. Винисиус дишаб мисли бозии охири Лигаи Қаҳрамонон он қадар дурахшон набуд, вале бозии хуб нишон дод. Мастанtuoно ки бисёр вақт аз ҷониби мухлисон танқид мешавад, дирӯз беҳтар бозӣ кард ва сазовори таъриф аст. Камавинга ҳам бозии хуб гузаронд. Валверде бошад мисли ҳамеша ҳаҷми кор, характер ва энергия нишон дод. ҳоло як нуқтаи ҷолиб аст ки дар бораи услуби бозии Реал Мадрид гуфтан лозим аст. Ба назари ман, замоне ки Хаби Алонсо дар даста буд, кӯшиш мешуд ки Реал бештар бо назорати туп бозӣ кунад. Бозие ки бештар ба услуби Барселона монанд аст, бо пасҳои зиёд ва нигоҳдории туб, яъне бештар контрол ва сабр. Аммо ҳоло зери роҳбарии Arbeloa услуб дигар мешавад. Бозӣ мустақимтар аст, контратака бештар истифода мешавад, суръат бештар аст ва ростӣ Реал Мадрид ҳамеша дар чунин футбол бисёр хатарнок буд. Ҳатто дар он солҳое ки Бензема, Бел ва Роналдо бозӣ мекарданд, вақте Реал ба контратака мегузашт, бисёр дастаҳо намедонистанд ки чӣ кор кунанд. Суръаташон он қадар баланд буд ки муқобил истодан осон набуд. худи Arbeloa ҳам қисми он дастаҳо буд. шояд ҳамеша бозингари асосӣ набуд, баъзан аз камека мебаромад, баъзан дар ҳаяти асосӣ, вале ӯ дар он Реал буд ки контратакаро хеле хуб иҷро мекард ва ҳоло дида мешавад ки ӯ ҳамон чизеро ки мехоҳад ба дастаи имрӯза гузаронад. Бо чунин бозингарон мисли Мбаппе, Винисиус Жуниор ва Беллингем, Реал метавонад яке аз хатарноктарин дастаҳои контратака кунанда дар ҷаҳон шавад. Хеле қавӣ, хеле зуд ва хеле бераҳм. Албатта бояд фаҳмид ки барои хулосаҳои калон ҳоло барвақт аст. Arbeloa ҳоло танҳо оғоз кардааст. Ин ибтидои роҳаш дар Реал Мадрид аст ва ҳанӯз вақти зиёд лозим аст то аниқ фаҳмем ки ӯ дар даста чӣ месозад. Аммо як чиз аллакай дида мешавад. Винисиус Жуниор ба ин мураббӣ бовар мекунад. Ӯ фаъолтар шудааст. Ҳаракаташ дигар аст, ҳавасмандиаш дигар аст ва ин шояд на танҳо аз тактика бошад. Ба назар мерасад ки байни мураббӣ ва бозингар алоқаи инсонӣ пайдо шудааст. Ман фикр мекунам ки дар он лаҳзае ки барои Винисиус ҳамаи чиз бисёр бад шуда буд, Arbeloa бо ӯ нишаста суҳбат кардааст, фаҳмондааст, дастгирӣ кардааст ва ин бисёр муҳим аст. Мо дидем ки баъди яке аз голҳояш Винисиус рост ба назди мураббӣ рафт ва ӯро ба оғӯш гирифт. Ин тасодуф нест, ин эҳтиром аст.
ин фаҳмиш аст ва рости вақте ки ту мураббии Реал Мадрид ҳастӣ, танҳо тактика кофӣ нест. қобилияти кор кардан бо бозингарон, фаҳмидани ҳолати онҳо, суҳбат кардан, боварӣ додан, ин шояд ҳатто муҳимтар аз ҳамаи схемаҳо бошад. вазифаи асосии дирӯза хеле оддӣ буд: 3 хол гирифтан ва ба Барселона фишор овардан. Реал ин вазифаро иҷро кард. имрӯз Барселона бозӣ мекунад, агар онҳо ғалаба кунанд, боз пеш мераванд, вале дирӯз Реал кори худро кард ва ин муҳим аст. бояд як чизро равшан гуфт: ин бозӣ осон набуд. ин охирӣ бо Вилярреал буд, дастае ки дар ҷои сеюм меистад ва яке аз беҳтарин дастаҳои Ла Лига дар ин мавсим ҳисоб мешавад. Вилярреал дирӯз инро нишон дод. бозӣ сахт, пуршиддат ва бисёр зинда буд. барои тамошобини бетараф ин як футболи олӣ буд. суръати баланд, лаҳзаҳо, бозӣ аз дарвоза ба дарвозаи дигар. чунин футболро тамошо кардан воқеан лаззат мебахшад. пас ин ғалаба бештар дар бораи иҷрои вазифа буд, на дар бораи зебоӣ, ва дирӯз Реал Мадрид бо ин вазифа пурра баромад кард. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.